Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, дар навори имрӯза барои шумо суханҳои Доробшо Наботов ва Дана Вайтро оиди гузаштани Доробшо ба UFC омода кардем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворро оғоз мекунем. Дӯстон, ба шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳем, ки шумо аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад, ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед, ки аз ширкати Шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед, ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. Ҳамчунин ширкати Шифофармо ҳиҷома доранд, ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед, ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон салом расонед. Ҷангори бебохти тоҷик Доробшо Наботов гуфт, ки вақте ки ба саҳна ба назди Дана Вайт баромад, Дана Вайт ба ӯ чӣ гуфт? Дана гуфт, ки хуш омадӣ ва баъд маро ба назди матчмекер Хантер Кембел равон кард. Хантер ба ман гуфт, ки беҳтарин ва рақамҳои телефони маро гирифт. Мо бояд, ки ҳамин шом дар меҳмонхона бо ӯ вохӯрем, гуфтааст Доробшо. Ва дӯстон, баъди чанд соат худи Дана Вайт хабар дод, ки ба Доробшо муҳорибат ташкил мекунад. Биёед суханҳои Вайтро гӯш мекунем. бале, ма ба ӯ муҳорибат ташкил мекунам. ин шоуи телевизионӣ ҳаст, ки ман дар YouTube бо Метсера ва Дин Томас пеш мебарам. Корейский зомби лигаи худро дорад. ӯ ташкилоти шахсии худро кушод. барои ҳамин ман ният дорам, ки моҳи декабр як турнири онҳоро барои шоуи худ сабт кунам ва ин ҷавон дар ҳамон турнир меҷангад. ва мо мебинем, ки ӯ чӣ гуна меҷангад. пули муҳорибаро ман медиҳам. ман аз Мик Мейнард ё ин ки Шон Шелби хоҳиш мекунам, ки барои ӯ рақиб интихоб кунанд ва ба ӯ шанс дода мебинем, ки чӣ гап мешавад. худи ҳозир мо ба ӯ муҳорибат дар UFC намедиҳем. мо ба ӯ дар Корея муҳориба медиҳем, агар ки ӯ баромад кардан хоҳад. ӯ имрӯз баромада микрофонро гирифт ва имконияти худро пайдо кард. акнун тамрин кун, омодагиҳои хуб бин ва баромада муҳориба гузарон. ин турнир ба монанди Contender Series мешавад, танҳо ки дар Корея дар лигаи корейский зомби мегузарад, гуфтааст Вайт. хотиррасон мегӯям, ки Доробшо дар пресс-конференсия турнири UFC 308 дар Абу-Даби худро ба Дана Вайт муаррифӣ кард, ки ин чиз ба Дана Вайт писанд омад ва ӯ Наботовро ба назди худ даъват карда ба ӯ имконият дод. ва чӣ гуна ки мебинем акнун Доробшо имконият дорад, ки дар лигаи корейский зомби баромад кунад ва Дана Вайт муҳорибаи ӯро тамошо мекунад ва агар ки Наботов ғалаба ба даст орад, пас соҳиби шартнома бо UFC шуда метавонад. ва дӯстон, фикр мекунам, ки ин имконияти беҳтарин аст ва Наботов ба мақсади худ ба UFC шомил шудан хеле наздик шуд. акнун интизор мешавем ва мебинем, ки чӣ гап мешавад. шумо бошад дӯстон, дар канали мо обуна шавед то наворҳои баъдӣ. хонобуду сарбаланд бошед.